идомаи барнома реди кормандони шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд маълум намуд, ки ҳанӯз ҳам ҳолатҳои дур аз мактабу хона дар интернет-кафеҳо ва марказҳои бозии компютерӣ ба ҳар гуна корҳои беҳудаву зараровар машғул гардидани ноболиғону ҷавонон ҷой дорад. Наврасон ва ҳам ҷавонони донишҷӯ ҳадафи корбарии милитсия қарор гирифт. санҷиш дар марказҳои бозии компютерӣ ва бозиҳои букмекерӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд нишон дод, ки ҳуқуқвайронкуниҳо аз ҷониби афроди алоҳида ҷой дорад. Кормандони шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба камолоти маънавии наврасону ҷавонон халал воридкунанда, аз ҷумла шабгардӣ, машғул шудани ноболиғон ба бозиҳои компютерии хусусияти зӯроварӣ дошта ва санҷиши нуқтаҳои соҳибкорие, ки ҷамъшавии наврасону ҷавонон ҷой дорад, дар самти риояи тавсияи табибон дар давраи паҳншавии пандемияи COVID-19 рейдҳои шабона ва рӯзона гузарониданд. Дар ҳама нуқтаҳои ташрифотие, ки гурӯҳи корӣ санҷиш гузаронид, ҳарчанд хавфу хатари бемории сироятии COVID-19 ба пуррагӣ ба охир нарасида бошад ҳам, фосилаи иҷтимоӣ умуман риоя нагардида, дилхоҳ мизоҷ бе санҷидани ҳарорат ворид мегардид. натиҷаи рейдҳои шабона ва рӯзона нишон дод, ки меъёрҳои манъкунандаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро на ҳама волидайн риоя мекунанд. Масалан, шабона баъди соати муқаррарнамудаи қонун 4 нафар ноболиғ, 3 нафар хонандаи гимназияи рақами 4 ва 1 нафар хонандаи гимназияи рақами 13 шаҳри Хуҷанд аз дохили маркази пешбурди бозиҳои компютерӣ берун оварда шуданд. ё ин ки рӯзона 7 нафар хонандаи гимназияи рақами 4 машғули бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта муайян шуд, ки бо лавозимоти дарсӣ онҷо қарор доштанд. дар баробари суҳбатҳои инфиродӣ милитсия аз таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ кор гирифта, дар асоси моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ маводҳои маъмурӣ тартиб дод. ҳолати ташвишовари дигар, ки дар доираи чорабинӣ мақсаднок ба қайд гирифта шуд, боздошти як нафар ҷавони 18 сола дар нуқтаи бозиҳои бурдноки букмекерӣ мебошад, ки қонунгузор баъди расидан ба синни 20 солагӣ иҷозат медиҳад. ҳамчунин ҷои таҳсилу касбомӯзӣ, дилхушии ҷавонони донишҷӯ дар марказҳои бозии компютерӣ милитсияро бетараф нагузошт. донишҷӯёни майл ба бозиҳои хусусияти зӯроварӣ дошта 13 нафар аз донишгоҳи давлатии Хуҷанд, факултетҳои молия, физика, технология, 1 нафар аз факултети молия ва ба ҳисобгирӣ бухгалтерии донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон, 3 нафар муҳассилини литсеи касбии техникии рақами 31 шаҳри Хуҷанд ва 7 нафар аз коллеҷи тиббии шаҳри Гулистон мавриди корбарии милитсия қарор гирифтанд. маълумоти мазкур баҳри пешгирӣ аз таъсири манфӣ ба сифати таълиму тарбия ба муассисаҳои таълимӣ пешниҳод гардид. ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни ноболиғону ҷавонон, ҳамин гуна чорабиниҳо дар дигар самтҳои ба таълиму тарбия ва ҳаёту фаъолияти наврасону ҷавонон алоқаманд гузаронида хоҳад шуд.